салом алейкум, ҳамватанони азиз. номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. имрӯз 20.04.2023 Генеральный прокуратураи Российской Федерация қабул кард аризамона. Тамоми эфирои назатиё ба гуфтаи худшон назатиёи ислом запрещено дар Ҷумҳурияти Тоҷикистон и дар Российской Федерация. Тамоми эфирошон, тамоми видеошон перевод карда шуд. Қариб 426 нафар дар роз ғалтид ки пулшонро кардагиянд, комментария навиштагӣ ҳастанд. ман шуморо 10 моҳу 23 рӯзу 8 соат гуфтумтон. ман дигар гуфта наметавонамтон. таваккалтон ба худо. одамое ки дастгирӣ мекунен, пулроӣ мекунен, комментариҳои хуб менависен, эфирошонро занг мезанен, подписатсия ҳастен. таваккалтон ба худо. Исоқов Аюб кори кардагиша мекунад. ба даиҷаи гиҷо аст, ба даиҷаи гиҷо аст суҷон. малаток шаптон мекунем назатиё. таваккалтон ба худо. одамое ки дастгиришон мекунем. ҳозир ҳам сари вақт аст.